дуруд бинандаҳои азизу гиромӣ, умедворем рӯзро бо табъи болида оғоз кардед, хубу хуш ва сиҳату саломат ҳастед. Ман Афсона Кобиршо то чанд дақиқаи баъдӣ шуморо бо хабар ва гузоришҳои Тоҷикистону ҷаҳон ошно месозам. Имрӯз 29 декабр ва соат дар душанбе 11. Раҳпаймоиҳои эътирозӣ ба тарафдорӣ аз Навалний дар шаҳрҳои Русия. 500 ҷангҷӯи тоҷик барои ДОИШ кушта шудаанд. Ваксинаи Оксфорд ба зидди коронавирус омода шудааст. дар шаҳри Санкт-Петербурги Русия 27 декабр ба ҷонибдорӣ аз мухолифи рус Алексей Навалний, ки ахиран гуфт эҳтимол дорад ӯро маъмурони хадамоти федералии амнияти кишвараш ё ФСБ заҳролуд сохтанд, эътирозҳои инфиродӣ баргузор шуд. Ба иттилои Эхо Москва дар маркази Петербург дар назди гостини Двор силсила эътирозҳои инфиродӣ баргузор гашт. Эътирозгарон дар даст лавҳаҳоеро доштанд, ки дар онҳо президенти Русия Владимир Путин интиқод мекарданд ва акси таҳпӯши кабудранг нашр шудааст. Бар асоси таҳқиқоти худ Навалний маъмурони ФСБ гӯё бар таҳпӯши ӯ заҳр пошида буданд. Кормандони пулис эътирозгаронро номнавис карда ҳушдор доданд, ки кори онҳо нақзи низоми омодагии баланд дар робита ба пандемияи коронавирус шуморда мешавад ва ҷавобгариеро низ дар пай дорад, вале касеро дастгир накарданд. Фаъолони Петербург рӯзи шанбе эътирозҳоеро дар назди бинои ФСБ баргузор карданд. Онҳо ҳамроҳи худ либосҳоеро оварда дар назди даромадгоҳи бинои ФСБ гузоштанд ва гуфтанд либосҳоро ба хотири шустан ба он ҷо бурданд. Ин ишора ба эътирофи маъмури эҳтимолии хадамоти федералии амнияти Русия буд, ки гуфт изи заҳри новичокро дар таҳпӯши Навалний ӯ тоза кардааст. қаблан ба ҷонибдорӣ аз Навалний дар Владивосток, Уфа ва шаҳрҳои дигари Русия низ эътирозҳои баргузор шуда буд. Як афсари бознишастаи тоҷик гуфтааст мақомоти расмӣ то кунун 675 шаҳрванди Тоҷикистонро, ки аз тарафи гурӯҳи давлати исломӣ дар Ироқу Сурия меҷангиданд, дастгир карда ва ба ҷавобгарии ҷиноӣ кашиданд. Орифҷон Содиқов, полковники мустаъфии Кумитаи амнияти миллӣ, дар як мақолаи ҳамчунин навиштааст, аз соли 2014 то кунун бештар аз 500 нафар аз шаҳрванди кишвар дар ҷангҳо барои ДОИШ кушта шуданд. Омори мазкурро ӯ дар як мақолае дар нашрияи Садои мардум, минбари расмии Парлумони Тоҷикистон нашр кардааст. Орифҷон Содиқов раиси шӯрои кӯҳансолони ҳаракати ҷамъиятии ваҳдати миллӣ ва иҳёи Тоҷикистон дар шаҳри Бӯстон аст. Афсари бознишастаи тоҷик ҳамчунин навиштааст, баъди дар Сурия ва Ироқ саркӯб шудани ҷангҷӯёни гурӯҳи бо ном Давлати Исломӣ, теъдоди аз шаҳрвандони Тоҷикистон ба Афғонистон омаданд ва тайёранд, ки ба ватани хеш ҳамла оранд. Айни баёнияро мақомоти амниятии Тоҷикистон ҳам дар гузашта нашр карданд. оморе, ки дар мақолаи Орифҷон Содиқов дар бораи ифротгароӣ дар Садои мардум нашр шудааст, оморест, ки мақомоти амниятӣ умдатан аз нашри он парҳез мекунанд. Бинобар омори расмӣ аз соли 2014 баъди зуҳури ДОИШ ва ишғол шудани қаламравҳои васеи Ироқу Сурия аз тарафи ҷангҷӯёни он, тақрибан 2000 шаҳрванди Тоҷикистон ба сафи ин созмон ва дигар гурӯҳҳои тундраву террористӣ дар ин ду кишвар пайвастанд. дар вилояти Марии Туркманистон аз соли нав шахсоне аз мақом барканор карда мешаванд, ки аз як хонавода чанд нафар ё ҳамроҳи хешовандони худ дар як ниҳоди ҳифзи ҳуқуқ кор мекунанд. Хабарнигори бахши туркмании Радиои Озодӣ дар Марӣ гуфт мақомот аллакай кормандони ҳифзи ҳуқуқро дар ин бора огоҳ карданд. шуруъ аз соли нав фаъолияти хешовандон дар як ниҳоди ҳифзи ҳуқуқ манъ мешавад, яъне кор кардани аъзои як хонавода дар пулис, вазорати амнияти миллӣ, додситонӣ ё мақомоти додгоҳӣ манъ карда шудааст, гуфтанд чанд корманди ҳифзи ҳуқуқи Марӣ бо шарти ифшо нашудани номашон ба хабарнигор. ба гуфтаи хабарнигор, дар ин замина фармони шифоҳии содир ва санҷишҳо дар ниҳоди мазкур аллакай шурӯъ шудааст. дар сурати ошкор шудани фаъолияти хешовандон танҳо якеашон ҳаққи боқӣ мондан дар мақоми худро хоҳад дошт. раҳбарияти ниҳодҳои қудратии вилояти Марӣ ин қарори худро шарҳ намедиҳанд ва талошҳо низ барои дарёфти назари онҳо бенатиҷа буд.
истифода аз ваксинаи зидди коронавируси нав ки аз сӯи донишмандони Оксфорд якҷо бо ширкати AstraZeneca сохта шудааст, эҳтимол аз 4 январи соли 2020 дар Бритониё оғоз шавад. Нашрияи Sunday Times бо истинод ба мақомҳои баландпояи ҳукумати Бритониё иттилоъ додааст ки мақомоти ин кишвар то охири сол ба истифодаи ваксинаи мазкур иҷозат хоҳанд дод. Ваксинаи Оксфорд дар мусобиқаҳои ҷаҳонӣ барои сохтани маводи пешгирикунанда аз сирояти коронавируси нав пешгом буд, вале дар марҳилаи севуми озмоиш таъсирнокияш камтар баромад. Сипас коркардкунандагони ваксинароҳҳои дигари истифодаи он аз ҷумла якҷо бо маводи дигар аз қабили ваксинаи русии Спутник V-ро озмоиш карданд. раҳбари AstraZeneca Паскал Сорио дар суҳбат бо Sunday Times гуфтааст, онҳо тавонистанд ҳаҷми моеъро муайян кунанд ки таъсирнокии ваксинаро то ба 95% боло хоҳад бурд. Дар сурати мусбат баромадани натиҷаи ин ваксина назар ба ваксинаҳои дигар арзон хоҳад буд. дар ҳоли ҳозир зидди коронавирус дар Амрико ваксинаи Pfizer ва Moderna, дар Русия ваксинаҳои Sputnik V ва Epi-Corona, дар Иттиҳоди Аврупо ва Бритониё ваксинаи Pfizer ба қайд гирифта шудааст. Гуласал Пулод ва овозхони шинохта ва сарояндаи даҳҳо сурудҳои халқиву эстрадии Тоҷикистон мегӯяд, дар соли 2020 бо сабаби пайдоиши пандемияи коронавирус тавонист барномаи ҳунарияшро дар шаҳри Душанбе барпо кунад ва дар маҳфилҳои арӯсии тоҷикону узбекони борунмарзӣ иштирок кунад. Ин ҳунарманд, ки тақрибан 20 сол аст рӯи саҳнаи ҳунар баромад ва сурудҳои узбекӣ низ мехонад, афзуд, имсол қарор буд ҷуфте аз ду кишвари ҳамсоя, яъне як тараф аз Душанбе ва ҷониби дигар аз Тошканд бояд дар Москав тӯй барпо мекарданд ва ман дар он ҳунарнамоӣ мекардам, ки афсӯс доир нагардид ва ба соли оянда боқӣ гузошта шуд. Вале ин бемории ҳамагир на фақат ба кору зиндагии ин овозхон, балки ба саломатии аҳли хонаводааш низ таъсир расондааст. Гуласал гуфт, шукр, ки ману фарзандонам ва хоҳаронам ин бемориро каме сабуктар гузарондем, вале ҳолати модарам аз ин беморӣ каме вазнин гардиду ҳамаи мо сахт нигарон шудем. ҳоло шукри худо вазъияташон беҳтар шудааст. суҳбати бештар ва замзамаҳои дилангезро аз Гуласал Пулодова дар ин ҷо тамошо кунед. бисёри ҳунармандон дар ҳамин мавзӯи коронавирус суруд хонданд, вале сурудҳои шумо сурудҳои миллӣ ва сурудҳои халқӣ буданд. яъне шумо шояд бо ин тарз ягон пайғоме додан мехостед ба ҳаводорону ба мухлисони ҳунар? мо ҳам хондем, гурӯҳи буд вай сурудҳо дар бораи анамин коронавирусу пандемию ва шукрона кардан. ин бо ҳамроҳии гурӯҳи садои сух буд ҳамон сурат. албатта ин бо тариқи телевизион рафт, бо тариқи радио рафт ба эфир. хай албатта мо ҳам мехоҳем ки орзуи ман чи? орзуи ман барои мардум як суруди шукрона тақдим кунам ки шукр кунем. бовар кунед, барои зиндагӣ кардан ё зиндагиро ба пеш бурдан танҳо ҳисси шукронагӣ инсонро аз ҳама проблемаҳои ҳаётӣ бартараф мекунад ва бароварда метонад. чӣ хеле медонем ҳамин асосан ҳунармандон барои хубтар ва беҳтар давом додани корашон ва ҳам навгонӣ кардан ҳамин توی مرحله ها می روند و مثلا با مبلغ همون می توانند که باز سرودهای نو برای مخلصانشون آماده سازند. چون میدونیم امسال از این جهت یک کمی سال دشوار بود. برای شما چه خیلی بود؟ یعنی که مرحله ها و دعوت ها چه خیلی بودن؟ بد بود گفتن نمیتوانم، البته خوب بود، یک سال خوب بود، اما کمتر خواطری بود. همه چیز به سلامتی و به خاطر جمعی میزیبد البته. از حساب همین چیز کمتر دشواری بود. بانک ملی ارزش سامانیро نسبت به اسعار خارجی برای امروز 29 دکبر چنین تعیین کرده است.
бинандаҳои гиромӣ, ин буд чанд хабари тоза дар барномаи навиди бомдодии радиои озодӣ. саҳифаи радиои озодиро пайгирӣ кунед ва аз воқеаҳои рӯз бехабар намонед. ҳамкоронамон боз ба шумо барномаҳои ҷолиберо таҳия хоҳанд кард. То барномаи баъдӣ худоҳофизӣ мекунем. худ ва наздиконатонро эҳтиёт кунед.